тупчара аз зери ангуштош буровард ва дар зери ангуштош бодровард. Нигоҳ кунед, ҷай дасташ меғалта, барое ки дасташ тар шудагай, арақ карагай. Фақат туп дар бозӣ дар ҳамун вақтае ки ёрои худшон, рафиқои худшон бозӣ мекунанд ва ино пешакӣ маслиҳат. Аллоҳ ноумедмон накуна, Аллоҳ берӯз хурӯзимон накуна. Ба ҳамин хотир бародари азиз, канали нав дастгириро фаромӯш накунед, подписатсия, лайк ва поделитсия ҳамин видеоро фаромӯш накунед. Марҳамат биёед мардуми шаҳри Санкт-Петербург фаромӯш накунед. Рӯзи сешанбе ҳиҷома бепул, рӯзи ҷумъа ҳиҷома 1500, дигар рӯзо 2000. ки ҳаромхӯро мардуми бечораро чӣ хефире мекунанд. дар инҷа бародарои азиз мехоҳам аввал ба сами шумо расонам ки ино дар алоҳидагӣ бозӣ карда наметавонанд. Ино як гурӯҳ ҳастанд ва анамо тупчае ки бозӣ мекунанд, анами тупчаи зарде ки дар бозия ина дидаин, ами тупчара дастша тоза мекунад. Ин тупча бародарои азиз пластмас нест, ин мачалкай бародаро, мачалкай ва дар зери анамо ангушто зуд пинҳон мешавад. Нигоҳ кунед бародаро, тупчара аз зери ангуштош буровард ва дар зери ангуштош бодровард. Нигоҳ кунед, ҷай дасташ меғалта, барое ки дасташ тар шудагай, арақ карагай. Хоб ози дастша тоза мекуна. Нигоҳ кунед, бечора мардуми тоҷики худмон фикр мекунанд, мардуми бечора фикр мекунанд ки ин туп дар бозия. Не бародарои азиз, фақат туп дар бозӣ дар ҳамун вақтае ки ёрои худшон, рафиқои худшон бозӣ мекунанд ва ино пешакӣ маслиҳат кардан. Иними Кастуну Буругдор рафиқи худшай. Нигоҳ кунед, пула дод ёфт. Ин барои чӣ? Барои диққати мардума ҷалб кардан, как бута ки ин бридестай. Ва як знакам дора бародари азиз, вақте ки дастша айрӯи ҳамин партаи бозӣ гирифт, айрӯи ҳамин кружкаҳо вақте ки гирифт, значит навбати рафиқои худшай. Сразу я рафиқи худаш пула мемона, чтобы успет кунад, то дига одамо ҳамин тупчаро наёванд, сразу рафиқои худаш пул мемонанд, тупчаро нишон метиҳанд. Ина тупча уже дар бозия. Инҷа туп татаи дастшон нестай бародаро. Ана ку дар навбати дуюм бародарои азиз, иҷода боша авиакассаи Исмоили Тоҷӣ дестем, фақат як чӣ гуфтанем, WhatsApp дар нависонем ё ин ки занг занем, пула как бута брид. Ана бозиро шурӯъ кард. Нигоҳ кунем бародаро, бозиро шурӯъ кард дар инҷа. Хоп хоп, нигоҳ кунем, тупа чихе дар зери ангуштош ба ҷо мекуна бародарои азиз. Ҳозир ман аввал ритми худшон қати баъд оҳиста карда ба шумо нишон медиҳам. Нигоҳ кунед, як камбағал пула бой дод уже. Нигоҳ кунед, аку оҳиста мекунем навора, чихе тупа дар зери ангуштош ба ҷо мекуна. Шумо ба чашмои худтон мебинем бародарои азиз. Нигоҳ кун, рафт. Тупа дар бозӣ аллакай шурӯъ кард бозира. Нигоҳ кунед, ман бениҳоят навора оҳиста карагем ба хотире ки шумо ба чашми худтон бинен ва дар ҳамин ҳаромхӯро бовар накунен бародарои азиз. ин мардум фиребо хуни мардума хӯрдаган ҳаромхӯро. нигоҳ кунед, тупа дар зери ангуштош чихе ба ҷо мекуна. ино гав задан мегиранд, шарик марик, ина фалони, ини хеле гуфта ҳарчи гап задан мегиранд, то ки мардум набинанд тупа ба ҷо кардани вайда. нигоҳ кунед, туп аллакай дар зери ангуштошай, туп дар бозӣ нест. Тупа диден чӣ хе ба ҷо кард. хоб, туп дар бозӣ нест, туп дар зери ангуштошай. ними се чилики тараф дасти ростшай ку. нигоҳ кунед, дастша намебардора бародаро. ин дастша аз замин бардора, уже мардум хид мекунанд ки туп дар дастша ихе ба ҷо карагай. диден чиликша мондагай, тупа ба ҷо карагай. чиликош таи чиликошда. ин камбағал пула мебирора. пула мегиранд, ай дасташ нигоҳ ку, пула чихе қав мезананд, мегиранд. пула мегира, кружкаро мекушо, туп нест. хоп, бой дод уже. ва ба ҳамин мисол ҳамаи мо ба фикрам ки дар ҳамин ҳаромхӯро як бор ду бор бой додагем. ман худман дар кӯдаким як кара дар фреби ҳамино ғалтидагим ва ҳозир тасмим гирифтам. дидем тупа таи чиликош чихе бировард. хулоса бародарои азиз, алалхусус ҷавоно дар фиреби одамо дода нашани ҳаромхӯро аввалаш ки тоқагӣ нестанд. ино бисёрӣ бозӣ мекунанд ва ино дар ҳамун бозоро, алалхусус дар бозорои калон, ҷои серодам бозӣ мекунанд. ино долия полия метаванд. ин ҳама огаҳанд, ҳама медонанд ки ин мардума фиреб мекунанд. ини одамое ки дар гирдаш ҳастанд ки ини Кастуну Буругдор, ини духтаракам одами худшонай, ини духтаракам одами худшонай. диден тупа ёф, ин одами худшонай. как бута ки ягон духтари раҳгузараи хеле не, ин одами худшай. вақте ки навбати одамои худаш меша, дастша ай бозӣ мегира ё ай ҷош мехеза,
уже одамош хид мекунанд ки навбати мороси сразу пула метиҳанд ту чара мегиранд дига одамо успети фикркунӣ намекунанд ино сразу пула мепартоянд навбатшона мегиранд чтобы ки пулшон насӯзад пули мардума кашан гиранд афиристоан ино мардум бародарои азиз эҳтиромона хоҳиш ба фиреби ҳамин одамо дода нашен ва дар ки ҷое ки ҳамин ҳаромхӯроро диден як ҳақорату даштному як коре кунен ки пешгирӣ кунен то ин ки фарзандои мо ҷавонои мо дар фиреби ҳаромхӯро нағалтанд алло нигоҳбонтон бародарои азиз исмоили тоҷик будум бо шумо ва дар наворои оянда иншаалло дар бораи ҳамаи намуди бозиҳои ҳаромхӯро оҳиста оҳиста маълумот метиҳем сиррошона ва чӣ хел мардума фиреб метиҳам барои шумо нишон метиҳем алло нигоҳбонтон